Короче, кучаша нишон метим, нигах кини, улицара аввал нишон метим. Ино бачаҳо нигах. Я ҳамсояш тоҷики шуморам. Иям тоҷика. Ҷамъи тоҷико будиям ку. Ча асп дорам бо. Ҳама хона карасте. Через 200 метров поверните направо. Эх, баголшу. Вот где-нибудь буду здесь остановиться и все. Вот здесь можно остановиться. Хуб дӯстони азиз, аз аввал чӣ хеле ки нишон додам омадам. Ака нигоҳ кунед. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Аввал нафаҳмиде чӣ гап аст. 10 сотиқ замин аз Муккат ба ҳамин ҷара 40 километр хато накунем. Мек 33 буд. Амуз зи хонаи ман ай бигем ай Держинск ки ман омадам. Ин ҳамин заборҳои дидаи судаи дӯстони азиз ба круг. Ҳамин маҳкам забор аст. Аммо ҳамин забор ҳамаш не барои ҷа калона иҷа қариб 20 сотиқ зиёдтар ай. Онам агар касе аҳамият бите, онам ҷа як танаи аму чи забор рафтаге да ҷоша сфедаг мондаге. Амҷа краска қати. Яъне ки аҳам адметка рост ҳамин хел омадаги. Ҳамита то ҳамин ҷара чи аст? Замини фурӯшӣ. Иҷа ҳамаш тоҷикнишини ҳозир ҷа хазанако гудако арас тарас бурмадан. Иҷа бародаро иҷа ҳамаш тоҷики узбек ҳамаш ина иҷорам хунаи тоҷик будааст. Бачо и бобои устода ҳамин ҷа хулас нигоҳ кунед. Ҷон деревни Заворова меган. Ина светошу ба пешо омадагӣ. Замини фурӯшӣ 2 миллиону 500 2 миллиону 300. Хулоса ҳамин хеле гуфтаистаеш. Ҷои ҷангаш хушрӯ ҳаста. Яъне ки хушрӯ нархш мефурояд. Кадимет ки мехоҳед ки замини хуб беҳад ҳосилхез. Ина ҳозир вақти алафш буланд кадми хар дори харта меёри тевела мекунӣ мечара. Асп дори аспут мечара говота меёри бача. Ина ҳамин хел раҳи хушрӯ дора. Усто бобо биё қатим ки ман қаҷора намефаҳмам. Ина бародари азиз нигоҳ кунед. Замини дашти нозанин бо нагӯй иҷора. Ин ҳамин замини фурӯшӣ дар деревни Заворова. Ба дили пур и деревни Заворова райони чия? Раминске? Бронзо? Бронси. Ин ҳамин ҷа бачаҳои уст. И хунае ки не духтаст. Ҳамаш тоҷико. Хулоса ин иҷа бояд дарахт шундаги буда намедонам шафтолу ва олуа ки Россия ҳеҷ не. Ин мева надора ку хурдаеш ҳамак. Меваша хурдаем. Не ҷа хар хоб кара, асп хоб кара бо. Дав ҷа асп асаги бо. Хуб, хулоса нигоҳ кунед дӯстон, дар дарни заминам полностью ба дили пур мефурӯша ҳамин замини фурӯшӣ аст. Ин замин ин мор надорад инҷо. Нагазам бо чи. Ай саволаи ман амак бародари азиз, дар дарни заминам. Уна дачае ки аюҷа нишон додам. Ина бигем заборо ба круг маҳкаман. Заборо айхтонам ба шо кадме ки мехаред. Бо мегум 2 миллион 300 2 миллион 500 бо мефурӯраш. Кадмет заминхари ба дили пур. Нигоҳ кунед. Алиш намешавад ба ягон хар, ба ягон асп, ба ягон мошин, ба ягон падвикуб. Алиш дар Тоҷикистон хунаш битем замин не. Ин мардак да сум дар кора. Ин мо замино қиматан, аммо и бача зарура ин ами эткае ки аюҷа нишон додам ку ин амиҷа. Амиҷа рост то уҷара измине қамебили калона иҷа. То уна амуҷара уҷа бо як арматури газаги хулоса. Фақат миёй бача ин пара амиҷара маҳкам мекунӣ халос. Мегири хунав дар 10 сотиқ. 10 сотиқ амаку? 10 сотиқай бачаҳои Заворова. Бачаҳое ки дар тарафи Бронзиянд. Бачаҳое ки хуна айнол мегирӣ медозе. Ба яъне ки хушрӯ карда мефурӯше ё ки боз зиндагӣ мекунӣ. Иҷа пури ҳам тоҷикнишина идгардак меё бо хати аҳли байтун идгардак мекунӣ. Хулоса замини фурӯшӣ ба дили заборош баланди хушрӯ намак қадш 2 метр 2 метр я бо забор авай қадга баланда. Хуб дӯстон, деревни Заворова, Бронзи, квартал 47 дроб 1 буд. Замини фурӯшӣ ман раҳша нишон додам. Ҳозир бо аюҷа қайгашон гап мезанам. Бефурашидам гапайни. Хуб дӯстон аз ина кучаи нозанин шу. Ина сталбаҳо, овпо чӣ мегӯянд? Овпо ҳама тараф ба ёхай омадагиянд. Иҷа меои бародар азиз. Иҷа ҳеҷ свети об проблема набуда. Ина кучатун. Уна уҷа мере ҳамаш ҳамин хунои Давлатшоҳ, Маҳмадшоҳ, Сайҷаъфар, хулоса ҳам тоҷикнишин. Ҳамаш ина бародаро дар ҳамин тараф и замини фурӯшӣ ба дарун нишон додам. Деҳқонӣ очагӣ ҳай хунаи кадми тоҷикият гай. Худо нақа бисёбташ. Уна уҷа занакои тоҷик шитаги чахчах доранд. Бо ғайба доранд. Хулоса ки занг бизанӣ рақаму дар рӯи экран. Деревни чи
Заворова, улица чи будет, брат? Квартал 43. Хуб, бародаро. Илтимос паҳн кунед кадми хунахари занг бизанед. Ҳозир уҷа мера бо магазинша нишон митим. Хуб, алон нигабон ту. Садиқи мактабаш 500 метр. Хуб. Я бародаро кучаи нозанин. Свети гап хабар, тоҷик нишин. Бачаҳо азиз ин айҷа магазиношуан. Тамоми намуди магазиниш гап хабара доранд. Хулас ки Поверните ина направо. нишон додам ҳамара. 5 километров. Инами деревня Заворов всё можно ехать. Омадем бародаро, нишон додем магазини гап хабар ҳамаш буда ини раҳошо наҳои асфалт. То пеш хонатон бачаҳо ҳама тараф асос ҳамиҷа фақат страйти рафта иқтидар.